қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд зиёда аз 6 сол мешавад ки мавриди амал қарор дорад. меъёрҳое дар қонуни мазкур пешбинишуда ба он хотир аст ки падару модар ва шахсоне ки онҳоро иваз мекунанд бори дигар ба тарбияи фарзандон таваҷҷӯҳ намоянд. рейди баргузор намудаи кормандони хадамоти пешгирии ҳуқуқ вайронкунӣ байни ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд нишон дод ки масъулияти баъзе аз волидайн то ҳанӯз ноустувор асту мелангад. талаботи моддаи 4 қонун вақти шабона гаштугузори ноболиғонро аз 1 октябр то 31 март аз соати 20:00 то соати 6:00 дар танҳоӣ бе роҳбаладии шахси калонсол манъ менамояд. натиҷаи рейд дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон ва Бобоҷон Ғафуров гаштугузори наврасонро дур аз муҳити хона баъд аз меъёри муқаррар гардида ошкор намуд. оварагардии гурӯҳӣ, қарор доштани ноболиғон дар марказҳои бозиҳои компютерӣ ва интернет-кафеҳо аз он шаҳодат медиҳад ки назорати раванди тарбияро баъзеҳо аҳамият намедиҳанд ва бо бемасъулиятии худ заминаи кажрафториро барои фарзандон мегузоранд. меъёрҳои қонуни масъулияти падару модар ҳамаш огоҳ медонед охиям баъди соати чанд фарзандтон кӯча буронданаш мумкине куҷо гаштанаш дар кӯрне медонед? медонам хай хато кардем. дар рафти рейд кормандони милитсия 32 нафар ноболиғро дар бевақтии шаб саргарми бозиҳои компютерӣ боздошт намуданд. таассуфовар он аст ки хароҷоти чунин машғулиятҳои зиёновар аз ҳисоби падару модар сурат мегирад. аз каммасъулияти волидайн сӯистифода карда фарзандон маблағҳои бо ҳар баҳона ба дастовардаро бо майлу завқи худ истифода мебаранд. ёдрас менамоем ки бозиҳои характери зӯроварӣ доштаи компютерӣ ба ғайр аз бераҳмӣ ба ноболиғон чизе дода наметавонад. масъулини мақомоти милитсия омили дигари ҷалби ноболиғон ба бозиҳои компютериро ба фаъолияти нодурусти чунин марказҳо алоқаманд медонад. масалан дар ин маркази компютерӣ воқеъ дар маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд тартиби коргузорӣ ё эълоне дар бораи манъи ноболиғон дида нашуда барои дигар навиштаҷотҳо ҷой ҳаст. вобаста ба далелҳои ошкор гардида протоколҳои маъмурӣ тартиб ва бо бурдани суҳбатҳои профилактикӣ ноболиғони ба милитсия дастрас гардида ба волидайн супорида шуданд. хулосаи гузориши мо он аст ки падару модар агар хоҳанд ки фарзандон ба онҳо доғ наоранд бояд ба тарбияи онҳо диққат диҳанд.